Ҳе чи нака пеш дуроматра одам кунам. Раҳмат! Уфа, Душанбе, Фартук, Принт. Раиса. Э бача, э бобо, чӣ гапа? Тинҷия, бобо? Бигӣ ҳамира одам ки як либоси тоҷикона пӯшонам. Чо кадай охи? Ассалому алайкум. Сози, хубӣ? Таъриф кардам, гуфтам Фартук Принт, Уфа, Душанбе. Ҳамиҷа? О, бале, бале, бале. Бигӣ ҳамин навасаи мара як одам ки и афту башара ира би. И шилансиёи поша би. Қабул, қабул. Э нака гумша, як либоси ҳалол пӯш. Бар ҳамира як одам ки. Тамом, тамом, одамш мекунем. Ҳо, зинан бишинед, шумо биё бишинед. 3 дақиқа бишинед. Шид. Бишинед, як дақиқа шумо бишинед. 3 дақиқа да кор буд мешавад. Тамом. Ина боби набера табигӣ. Инам мехостагӣ худам шид. Ин чӣ хеле хостум, анам хеле када. Офа, як чарх зад. Ҳе қантам зад. Ира хушрӯ кардӣ, хосгориш мебарӣ? Хосгорӣ? И садқи зан шава сарчова. Ҳоли хизмати модар ватана накардай. Даъвати ҳарбиай. Бирава хизмат када, мардак шава, куниша бас куна ва занаш метам. Ҳамин тане? Боби, пеш будро. Даъвати ҳарбиай. Ҳама бачаҳои кӯчаро бугӯ ки ана ба хизмат бираванд. Ин модар ватана ма шумо ҷавоно ҳифз накунен. Вақте да мо ҳифз кардем. Аки навбати шумо. Ҳоли ман ай кӯча чанд та навасҳои анами хелиро қапида оварда, хизмат рӯй кардан мегирем. Тамом, боби. Раҳмат.